با процессори мощный кор мекунад. салому алейкум дӯстон, хушомед ба канали D-Mobile, бо шумо Мандалер. имрӯз дар видео обзор Samsung Galaxy A22s мебошад бо 5G. ин смартфон тезтар кор мекунад дида ба пештари смартфони A22, барои он ки S ин скорост гуфтани гап, ман гуфта гузашта ки будам аллакай. чӣ хел фарқиятош аст аз A22 а A22s? якумаш ин процессораш фарқ мекунад, экранаш фарқ мекунад, камераш фарқ мекунад ва камтар дизайнаш фарқ мекунад. пурра ман дар бораи инҳо дар давоми видео гуфта мегузарам. комплектасияи ин смартфон бошад бо ҳамон пештара блок питания ба 15 Вт, кабели USB Type-C ва скрипка дорад. Samsung эконом мекунад ба комплектасияш, на як чихол мемонад, на як блок питания мощный мемонад, такун плёнкаша галб назанимам не. лекин айна ҳамиқа минусош ман нигашта ин смартфон дизайнаш беҳтарин аст. ин смартфон монанд дорад ба Galaxy S21 Ultra, лекин ин обичный пластик. ин смартфонро мебаранд бо 4 ранг. ин сиёҳ, сафед, кабуд ва зангор. дар корпусаш ҷой дода шудааст микрофон динамик моно, ҷой барои зарядник Type-C, ҷой барои наушник ва кнопка питания ҷой дода шудааст ки ин якбора ҷой дода шудааст ба ин кнопка сканер отпечатки пальци. ин қулай аст истифода бурданаш ва тезтар кор мекунад дида ба сканери дар рӯи экран буда. экранаш бошад ин IPS матрица мебошад, размераш 16 дюйм, разрешенияш бошад 2400 ба 1080 пиксел, плотность пикселаш 400 ppi мебошад, частотааш бошад 90 Гц. ин экран пештара смартфони A22 нигаштагӣ не 0,1 дюйм калонтар шудагӣ. на самом деле ин калон шудагӣ не, экран калон шудагӣ не, рамки экран калон шудагӣ. лекин яркости дисплей мондаиш нест аз AMOLED экран, хеле ба нур аст. системаш бошад Android 11 мебошад. ин Android кор мекунад бо оболочкаи One UI 3.1. процессораш бошад 8ядрови MediaTek Dimensity 700 мебошад. ин процессор сети 5G-ро қабул карда метавонад. ба наздикӣ мумкин ки сети 5G ба ҳама ҷо паҳн шавад. ин процессор дар тести Antutu Benchmark қариб 3000 балл мегирад. бо ин процессор бозиҳоро бо качествои баланд боз карда метавонед. ин смартфон барои бозӣ не, лекин бозӣ кардан мумкин. видеоускорителаш бошад Mali G52 мебошад. ин смартфонро мебароранд бо памяти 4x64, 4x128. флеш-карта мегирад то объёми 1 терабайт. бо як плюсаш аст ки ин смартфон NFC дорад ва компанияи Samsung ба ҳамаи смартфонҳояш NFC мемонад. ин як плюси ин компания мебошад. камераш бошад дар қафояш 3 модул камера дорад. основнааш 48 мегапиксел. ин сёмка мекунад Full HD 60 кадр секундаш. фронтални камераш бошад агар ин 8 мегапиксел. ин сёмка мекунад Full HD 30 кадр секундаш. ин бемало мо мерасад, гӯем хато намекунем, барои он ки мо чо мекунем, як бор якта расм мегирем ва фронтални камераш ки бошад видеовизов ки гап мезанем. ин бемало ин камера мерасад, мо дига дизаваям дако. батареяш бошад ба 5000 мАч мебошад. ин батарея мерасад 1,5-2 рӯз бемалол. агар бо бозӣ мекунам гӯедага ин смартфон камтар растанаш мумкин зареташ, барои он ки ин смартфон бозиваям не. агар шумо фақат социални сет кор баз кунед, TikTok, Instagram, YouTube, ин бемало 1,5-2 рӯз мерасад.
дӯстон, хулоса ин ки ин смартфон мощный процессор дорад ва қабул карда метавонад ин процессор сети 5G-ро, дуюмаш батареяи мощный дорад ва сеюмаш дизайни хушрӯй дорад, ки ин беҳтарин аст ба ин нархи смартфон. дӯстон, дар ин канали мо ҳар ҳафта видеоҳои нав мебарад. Барои ҳамин обуна мешавем ва яке аз смартфонҳои беҳтаринро ба худамон интихоб мекунем. дӯстон, саломат бошед. Хайр, то дигар видеоҳои нав.